Бародарҷонои ман марҳамат тамошо кунед бозатаи дигар BMW F10 бо дикити F90 кати срочна нархи беҳтарин. Тренировка ҳуҷҷатош қариб солона даст бардаро. Нарха нигоҳ кунед охир 120 000 гуфта содадам срочна 110 000 сом розӣ кардам охири нарх без савдо гуфта содам. Ана мошинчашон бад нест бардаро 535 ай мотори 3.5 яъне 3 литраи твин турбо Америка мошин бардаро соли 2012. Наха дост кондитсионерош кор мекунад, камбуди албатта дорад, лабовияш трешин дорад, як мочира лабовия алиш мекунед бардаро. Дига фартушо бинед, бачошо бинед бардаро. Иска балонош дар ҳолати хуб аст. Срочни пул дар кор даст бардаро, барои мо омадем ки фароқ ҳамна як нарх конем, срочни фурӯшем гуфта. Нарх бардаро худам розӣ кардам, худам савдо карда 110 000 сом мондам бардаро. Ҳозир агар ҳамин мошин 2012 бе бодики бе ягон хеле мисол намин чизои навкадагӣ худаш нархаш бардаро 120 125 115 савдош тесодаст медонед. Ин бардаро бо плюс инаи қарасход кадаган бо дигит кадаган бардаро ман тренировкаи солома ҳуҷҷатои солома кати 110 нархи арзанда аст охи бардаро. Ина мегиред барои гиви мемонед, барои закс мемонед, барои чизе ки бардаро ҷонои ман барои гаштанам беҳтарин вариант аст. Ина ҳолати салоне ки охири нарх аст. Марҳамат кунед бардаро срочни без ключевой доступ вам дошта сиденье лифт винкодаш нески нишонтиён Америка лобовое лиш мекунед як мочират кусинам вагрев сиденье рулчой М кати пробегаш 280 000 километр. Чӣ хел аст бардарҷонои ман? Марҳамат электрчош кобра старстоп автостоп бо режим вождения ҳам доштааст. Срочни просто шумо бардаро бардоред чошма. Марҳамат бардарҷонои ман задагиш ба хайр аст, камтарак ҷои ки задагӣ дорад гуфта истодам. Баъд бардарҷонои ман кондитсионераш фреон надоштааст, кор намекардааст. Ҳамеша бардарҷонон гуфтамонам. Марҳамат кунед, фикротон насед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай ТЖ бошед. Автонаи мо мошинаҳо арзон дастрас, мошинаҳои беҳтарин бардарои ман бовар дорам ки ҳатман пайдо кунед. Бай обуна шудаҳоро фаромӯш накунед. Ба дӯстонам ташаккур. Бай бародарҷонои ман нархи беҳтарин гади срочни бозатаи дигар Mercedes-Benz 211 кузов дар канали Авто Дубай ТЖ. Нарха нигоҳ кунед бародарҷоно 79 000 сом розӣ кардам аз 90 000 сом. Барои ки тренировка ҳуҷҷатош бардаро камтар чанд рӯзи дигар мондагӣ аст. Утилизатсия дорад, мотор 3.5 американка, лобовоёш антиблик бардаро, дискачои рогатка. Ҳолаташ хушрак аст бардарои ман. Марҳамат кунед 69 000 нархи беҳтарин 69 харид мегӯем 79 000 сом бардарҷонои ман нархи беҳтарин аст. Срочни фурӯхтанашан марҳамат кунед бардаро. Дискачош мет опорни дискош перфорация дорад, балончошам бад нест бардаро. 6 аст касеташ. Мошинча американка бардаро. Доведе бошад ин 4вд. Доведе даст бардаро 4вд не доведе бо камрасхотар мешад бардаро. Доведеошон бо бисёртар мегирад назар ба 4вд. Ана салон ҳозир мебинем. Салонаш кожни салон, светли салон бардаро. Нигоҳ кунед салончо чӣ хел аст? Бад нест бардаро салончоша. Марҳамат. Ана сиденье лифт, памяти сиденье, акустикаш харма карбон. Винкод мезанед бинед 2006 7 гуфтем барои ҳуҷҷатош мумкин 7 бошад. 143 000 мил пробег, рулчоша рулои 212 задаган, монитори Android бардаро, климат контрол, кондитсионер кор мекунад, обогрев сиденье бардарҷоно. ҳолати салонаш. Салончош бад нест бардаро. Харидоро бошед, марҳамат 79 000 сом нархи беҳтарин срочни фурӯхтааш. Чӣ хел аст бардарҷоно? Фикротон ҳатман насед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай ТЖ бошед. Аз канали мо мошинаҳои арзон дастрас, мошинаҳои беҳтарин метавонед пайдо кунед. Бай аст. Ташаккури зиёд. Бардарҷонои ман марҳамат тамошо кунед бозатаи дигар Mercedes-Benz GLE 350 бардаро. GLE 3.5 дизели. Ана ин мошинчаи мо бардаро соли 2017 каре даст бардаро. Тренировка ҳуҷҷатош ҳамони хеле дигар аст, срочни фурӯхта мешавад. То моҳи апрел бардаро тренировка ҳуҷҷат ҳама чӣ дошта аст. Мошинча синьяти тайёр 280 000 сом нарх фаристодаган, гуфтем қиматтар нест. 265 000 сом розӣ кардем. Боз камтар муомила дорад, инҷаш камтар харошагӣ доштааст. Тренировка ки мерафта бошад 4 матик бардаро вақти бошам нигоҳ кунед. Задни камера, парктроник, GLE 350 дедиде 4 матик 4вд аст. Салон ҳозир мебинем. ҳолати салона бардарои ман 4 дарбоз ки дошад, датчик слипинг зон боз чӣ дорад. Ана ҳолати салон кожни салон, болош панорама дорад бардаро, мебелни салон, задни обогрев ҳам дорад бардаро. хушрак аст мошинчашон. срочни фурӯхтанашон на заводской бардаро, километрашон бардош ҳасташин краска шудаги нест. мошин каре ки мана винкоди каре аст бардаро. Винкоди каре аст. Кондитсионерош ях пробегаш бошад агар
314,000 гаштаги будаст бардоро. Не реальни пробег. Не ка мегарад мошина бардоро. Мошина ки мебиёран 100,000 150,000 гаштаги мисол хелеша пробеги кам кати бардаржуно аксарияташ бардоро пробеги оригиналшон нест. Ана мошин 2017 бардоро 314,000 километр гаштаги бас реальни пробегаш. Хахил асраҷи хахил Opel солои 2000-2002 меуним бардоро 300-350 гаштаги аст бардоро ямаш дуруғ аст. ҳолати салонаш бардоро панорамаш гуфтем ҳаст. кожош дар ҳолати хуб. Ана кондитсионерош як, обогрев сидени, вентиляция сидени дорад, монитор, старт-стоп чӣ када мешавад бардор, без ключҳои доступ дорад, ки барои старт-стоп кнопка чӣ мезани там. Сидени лифт, памяти сидени, хаяқа наварот дорад, якта чекаш гирём даст, дидан дар кокани аз кадом сабаб бардор. Марҳамат. Чӣ хеле аст бардар ҷонои ман, марҳамат кунед. Фикротон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодор Байтаҷа бошед. Аз канали мо мошина арзон, дастрас мошина беҳтарин метавонед пайдо кунед. Бай. Бардар ҷонои ман, марҳамат, нигоҳ кунед ана мошинча. Сарочни Lexus RX 350 фурӯхта мешавад дар канали Автодор Байтаҷа бардар ҷонои ман. Номерош бинед 5055 аст. 160,000 сом нарх истодам барои шумо бардарҷонон срочни 150,000 сомба розӣ кардем. До рестайлинг соли 2011 пешош F Sport кардаги ҳолаташ беҳтарин аст. Ҳуҷҷатош 1 моҳ ё 2 моҳи дигар мондагӣ аст. Номерошам хушрак падарка бардаро. Марҳамат кунед на харидоро бошед. Агар фараш якташ камтарак ҳаво гирифтагӣ аст. Ку балонош дар ҳолати хуб, балонои Michelin доштааст, кузовҳошам дар ҳолати хуб аст бардаро. Вақти боша нигоҳ кунед на RX 350 бардарҷонон аст. Харидоро бошад марҳамат срочни фурӯхта мешавад. Стопҳои ақибаи стопҳои рестайлинги, стопҳои нав аст. Ана ҳолати салон, салонаш сиёҳ будааст, салони сиёҳ, нечи хушки, кожни салон, без ключевой доступ, сидение лифт, память сидений, 2011 моҳи 01 вин кодаш, занед бинед ҳатман бардаро. Сидение лифт, память сидений гуфтем 140,000 мил пробег доштааст. Кам аст пробегаш. Лабовой алиш мекунед, лабовояш трешин доштааст бардаро. Боз чӣ дорад? Ду ведеб даст мошинча, обогрев вентиляция сидени дорад. Торпедоҳош салончош хушрак аст. Камбудиш бардаро танҳо якта лабовой. Кондитсионерош яхна. Харидоро бошад марҳамат срочни успех кунед. Чӣ хел аст бардар ҷонои ман, марҳамат кунед. Фикротон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодор Байтаҷа бошед. Аз канали мо мошина арзон, дастрас мошина беҳтарин метавонед пайдо кунед. Бай аст. Ташаккури зиёд ба ман. Бардар ҷонои ман, дӯстдорони BMW FC тамошо кунед бардаро, боз якта дигар BMW хушрак дар канали Автодор Байтаҷа. BMW бардаро укои мо додоракҳои мо аз худи хуҷанд овардагианд. нархи беҳтарин кати ҳаракат карда истодаем мондаам ба 150,000 сом уфта истодаги дорад. АБВС М кати бардарҷоно полни М пакет кадаги ҳолаташ идеални беҳад хушрӯяк аст бардаро. Мотори 2.0 дизел Корея 2VD. Дискачоша бинед бардаро худашро чӣ хел зебидаги аст. Тонировка ҳуҷҷатош нархи 140,000 сомба розӣ кардан бардаро, барои ки мошинча вагон аст, вагон будааст, нав даромдагидаст. Тонировка ҳуҷҷат ва ҳамаш салома. Навро астамошка утилизатсия ҳама чӣ шудагӣ аст бардаро. 140,000 сом срочни фурӯхта мешавад бардарҷонои ман. Марҳамат кунед бинед кани чӣ хел аст, маъқул мешавад ё не. Кондитсионерош ях, диска балончош бинед чӣ хел дискачош будашро зебидаги аст. Марҳамат кунед бардаро, варианти хуб аст. Вақти бошам меофтем. Диффузорчошам бинед чӣ хел зурд аст. Диффузорчошам ранги F80 барин. Салон ҳозир тамошо мекунем. Салончош чӣ хел? Марҳамат бардаро, салони сиёҳ, кожни салон, мебелни салон, салоношам тӯзак аст. Боз чӣ дорад? Сидени лифт, память сидени бардаро, гарашам дорад чӯзак. Декларатсияи гумрукшам куҷое ки будааст, худам нишон гирифтам, нера лозим нест. Мошин вагон нав даромдагӣ мекунад. 150,000 километр равнои пробег бардарҷонон. Боз чӣ дорад? Мошин монитор, обогрев сидени, 3 режима ё 4 режима, 3 режим вождения. Салончош хушрак аст. Марҳамат бардаро, варианти беҳтарин, нархи беҳтарин, боз муомила кунед, гирифтаки бардаро аз 150 ма 140 барозӣ кардам. Ручои М задагиам. Чӣ хел аст бардарҷонои ман, марҳамат кунед. Фикротон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодор Байтаҷа бошед. Аз канали мо мошини арзон, дастрас мошини беҳтарин метавонед пайдо кунед. Бай аст мошинча. бардарҷонои ман, нигоҳ кунед ана мошинчатон ёфтам Lexus RX 400 гибрид бардаро. Нарха нигоҳ кунед, срочна 115,000 сомон. Европа ноз зада, тонировка ҳуҷҷатош ҳамаш солона будаст бардаро. Солаш 2008 бардарҷоно. Кондитсионерош як. Гибридтошам бардаро ебор биёд проверка кунед тамаҷоша бардарҷонои ман. Камбудӣ надорад гуфта истодам. Неки бардарои ман камаки расход дорад, оз ман расходашро ба шумо нишон медиҳам. Рафтем. Лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодор Байтаҷа бошед бардарҷоно. пешаш камтарак шинондагиам, пешаш камтар пастар буд. Ин ана заглушкачи чиш нест, амиватил фараш якташ. Фараш я полировка кардан бакор. Ин мошина бардаро 10 сол гуфтам, 12 сол гуфтам, ба фикрам хеле шуд мегӯям дасти худома як даст гашта истода мегӯям. Хеле пеш гирифтагӣ диҳад.
انا این اینجاش عربه زد خواهد میگن اینجاش کنترکت بچر این اینجاش 7 سال پیش میگن پورتر زدگی بود مکراسی کردگی میگن جوش معلوم است انا دیگه اونجاش باردارو زدگی کور ندارد خود فوش بامپر اخی ببینیم باگاجش کنترکت کور دارد فرچش پلیروفکا میکنه اولاد سالن نه اولاد سالنش باردارو سالنش هم بد نیست پیشش میبینیم بریم پیشش چیکار داشت پیشش باردارو اینجاش کم کم کراسکاش هفتگی نه کوشالیش میکنه باز چیکار میکنه ببین رولش کوشالیش میکنه رولش باردارو کجاش پول نمیگذید رفته است کجاش چکش گیرم دست دیدن دکور ماشین یوروپ است کیلومتر میشد میل نه 321,000 کیلومتر پرابگ داشت است кондиционер чош бардaro хушрӯ кор кардаи соасна кондиционерош ях бардарҷо меман боз чӣ дорад абагреф сидени дорад монитор дорад тарбеда чошеб мекардара ин ҳолати салонош хушрӯак аст бад нест бардаро срочно фурӯхта мешавад марҳамат велосипед хӯред 115,000 нархи беҳтарин аст контракт хайр аз хоб мекунед мошинча бардарои мо чотка мешавад чӣ хел аст бардарҷонои мо марҳамат кунед фикротон ҳатман нависед лайка фаромӯш накунед бо канали ҳафта дубай тж бошед аз канали мо мошинои арзон дастрас мошинои беҳтарин метавонед тамошо кунед ташаккури зиёд ба мотона бай аз мошинча 115 нархи беҳтарин барои гибрид бардаро барои ки гибридҳо медонед 130 боло 125 боло 140 50 ҳар хел мемонанд гибридҳо 400 гибридҳо қиматтар бай бародарҷонои ман ассалому алайкум рӯзатон хуш бошад марҳамат тамошо кунед дар канали ҳафта дубай тж бозати дигар мерседесча хушбахт ане мерседесчаи мо бародарҷонои ман 211 кузов соли 2007 будаст бардаро бале 2007 мошини японка я насиб даст варианти беҳтарин бардаро тонировка ҷатош 10 моҳи дигар мотор 3.5 2vd хайрдоро бошад марҳамат мотор коробка хадове ҳама ҷӯшба гарантия метавонад фитесадан AMG пакет аст 110,000 сомон нарх мебинем срочно боз мобила дорад бисёр не камтараки дигар дискачош бардарои ман дискачои ман AMG пакети апорин дискош перфорация дорад балонош нав дискош разна широки мешавад кузовош тоза авангард аст бардаро ахибошо нигоҳ кунед чӯрк аст дерски бад дастаки мошинча бардаро ахибоша шинондаган мошин ҳолаташ беҳтарин ҳолат ба бардарҷон салона тамошо мекунем ҳозир дискабалончо шобинед дискабалон на ҳолати салон кожни салон мебелни салон кожо шобинед салони сиё топ тоза на салон чӯ инҷо на сӯ чӣ дошт инҷа бибинем японгаски мена бардарҷон винкулаш я нафси мешавад кожош дар ҳолати хубкандагӣ дардагӣ надорад сидени лифт памяк сидени бардарҷон 238,000 километр пробег дорад кожни рул мультирул липисток монитор абагреф сидени дорад тарбеда чош бардар ҳолати салонаш беҳтарин ҳолат ба камбудӣ надорад ягон майда бардарои хайрдаро марҳамат метавонед биёед аз наздик тамошо кунед савдо кунед арзон кунед қилиб бардар чӣ хел аст бардарои ман марҳамат кунед фикратон ҳатман расед лайка фаромӯш накунед бо канали ҳафта дубай тж бошед аз канали мо боз мошинои арзон дастрас мошинои беҳтарин метавонед пайда кунед бай аз мошинча бардаро ҳолаташ беҳтарин ҳолат ба японкаи янас